Ассалому алейкум, бародару, хуару, подписчику. Короче, ман як фикр мекунам. Ҳамин мардуми мо мегӯяд ки ҳей блогерӣ чӣ дар корае, и интернет магазин чӣ дар корае. Ман айронам, хел чӣ дар корае. Эна например меорам ки эна озир например арӯз хати шинос мешавӣ, мехоҳӣ ки зан мегирӣ, дар интернет меёбӣ, ане и якум. Дуюм мисоле ки аммо арӯза ки ёфтӣ тоғрӣ кардӣ, чикор кардан дар кор? Медоӣ дар интернет магазин вайда чала выбират мекунӣ. И бо мера чизе дар кор мешавад, тоқӣ дар кор мешавад, дар интернет мебинӣ. Бо мисоле ки ягон чи мисоле ки тӯй мекунӣ, ҳамин подписчикҳо мардумро через интернет меёбӣ. Чӣ хел интернет дар кор неста? Интернет дар кора мардум. Касе медонад, касе мефаҳмад, дар интернет ба худ кор кунед, интернетро использовать кунед. Ҳозир давра ҳамин хел шудааст, замона ҳамин хел шудагиаст. Ҳама вақт, ҳама соат полностью дар интернет кор мекунанд. Так что ягон каса гӯш накунед, касе ки чизе ки шумода мегӯяд, фақат вперёд.